салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Агар бигӯем ки ин сол дастаи Спартаки Москва зуд ба фоҷиа рӯбарӯ мешавад, иштибоҳ намекунем. Ҳамин фоҷиа нест ки бузургтарин дастаи премьераи Русия 4 бор пайҳам шикаст мехӯрад ва охирин маротиба дирӯз аз дастаи Оренбург шикаст хӯрд ва инро мухлисони дастаи мардумӣ набахшиданд. Дидед ки мухлисони Спартак чиҳо мегуфтанд? Он гапҳоро ба забон гуфта намешавад. Хулоси гап ҳама дар даст овезаҳо хостори истеъфои сармураббӣ Олег Кононов буданд. Додгӯиҳо бо кофия зидди Кононов бо чунин суханҳо фазои майдонро фаро гирифта буд. Ба мо мураббӣ аз Тула оварданд. Ӯ дар ягон ҷо ғолиб наёмад. Ин Кононов Олег аст. ӯро ба мо кӣ овард? Хулос ба монанди ин суханҳои зиёд зидди Кононов мегуфтанд. Ин интиқоди шадид ва норозигӣ аз кори сармураббӣ то ҳадде ба фазои бошгоҳ таъсири худро гузошт ки Кононов аз симаташ истеъфо дод. Инро сомонаи расмии бошгоҳ расман хабар дод. Дар ин маврид тамоми расонаҳои иттилоотии русӣ менавиштанд. Акнун дастаро кӣ идора мекунад? Ба наздикӣ дастаи Спартак бояд бо дастаи Краснодар андари майдон шавад. Аз ин хотир раҳбарияти бошгоҳ муваққатан Сергей Кузнецовро вогузор карданд то ба ҷои сармураббӣ кор кунад. Рекорди нави Буфон дар арсаи футбол. Гуфти он гапҳо Буфон то мурданша бозӣ мекунад. Дарвозабони 41-сола дирӯз дар рақобат бо дастаи Спал барои 903-умин бор дарвозаи дастаашро дар карьерааш ҳимоя кард. Ба ин нишон дод ӯ рекорди навро дар бисёр ба майдон омадан миёни футболбозони итолиёвӣ гузошт. Пеш аз ин ба истилоҳ рекордсмен дар ин маврид Пауло Малдини буд ки ӯ 902 бозӣ гузаронидааст. Буфон дар ҳаёташ дарвозаи 3 дастаро ҳимоя сохтааст ки инҳо дастаҳои Парма, Ювентус ва ПСЖ мебошад. Пираки ҳоло ҳам аз футбол сер нест ва ҳамоно дарвозаи дастаи Ювентусро ҳимоя мекунад. Мария Шарапованро рӯзноманигорон суол доданд ки чаро Мария дар қатори аъзоҳои инстаграмии Рафаэл Надал ҷое надорад. Яъне ба қавли дигар Мария бо Рафа подписчик нестанд. Ба Мария Шарапова ин чиз сахт расидааст ки ба суоли онҳо ҷавоб дод. Ӯ гуфтааст ки анқариб ҳамаи зиндагии ман ба варзиш алоқамандии зиёд дорад. Ягона чизе ки маро аз фазои варзиш андаке дур мекунад, ин ҳамон шабакаҳои иҷтимоӣ аст. Бигзор ақаллан дар Инстаграм ман зиндагии бидуни варзиш дошта бошам, гуфтааст Мария Шарапова. Барои ман аҷиб ин аст ки ба рӯзноманигорон ҳамин мавзӯъ барои чӣ муҳим бошад ки ба ӯ чунин суол доданд? ниммуҳофизатгари мунтахаби Фаронса Пол Погба аз тими Манчестер Юнайтед маблағе талаб кардааст ки ҳатто Роналду дар Ювентус чунин маоши баландро намегирад. Бозингари 26-сола дар шартномаи наваш ки бояд рӯзҳои наздик бо МЮ ба имзо расонад, маоши 600,000 дар як ҳафта ва ё 34 миллион евро дар як мавсим хостааст. Бо назардошти он ки дастаҳои Ювентус ва Реал хостори ин футболбозанд, Погба пешниҳод кардааст ки агар дастааш хоҳад ӯро дар ҳаят нигоҳ дорад, пас бояд бо ҳамин гуна маблағи миёншикан розӣ шавад. Қарордоди ҳамкории Погба бо МЮ то соли 2021 баста шудааст ва ҳамзамон ҷонибҳо имкон доранд ки ба муҳлати як мавсими дигар онро тамдид созанд. Маоши футболбози фаронсавӣ 16.8 миллион евроро дар як сол ташкил медиҳад. мутахассиси маъруфи португалӣ Жозе Маурино нақшаи дубора баргаштан ба Реал Мадридро мекашад. Маурино аз пешниҳоди клубҳои маъруф бо номи Милан, Монако ва чандтои дигарро рад кардааст то ба клуби шоҳона шартнома бандад. Чанд вақти охир хабарҳо дар мавриди аз мақомаш сабукдӯр шудани Зейниддин Зидан зиёд нашр мешавад. Ба иттилои бархе аз сарчашмаҳои хабарӣ, ба мутахассиси 56-сола дар оғози мавсим дастаҳои ба монанди Монако, Милан, Лил, Волфсбург, Шалке 04 ва ҳатто Парис Сен-Жермен, Ювентус ва Бавария таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. Аммо худи мутахассис бошад, дар яке аз шабакаҳои телевизионӣ ҳамчун коршинос фаъолият дорад. Жозе Маурино дар дастаи Реал аз соли 2010 то соли 2013 кор карда буд. Охирин дастаи футболии ӯ ин Манчестер Юнайтед буд ки бо сабаби натиҷаи дилхоҳ нишон надодан ба истеъфо фиристода шуд.
андре шевченко сармураббии дастаи милан мешавад ба шарте милан агар бозии навбатиашро ба бох анҷом диҳад. ин дар ҳоле аст ки дастаи милан дар охирин бозиаш дар даври шашуми чемпионати италия аз дастаи фиорентина ба шикаст дучор гардид. аз ин хотир раҳбарияти бошгоҳи итолиёвӣ ба хулосае омаданд ки дар сурати дар ин бозӣ ба бох рӯбарӯ шудан ҷанпауло аз симаташ ихроҷ мешавад ва номзади асосӣ барои курсии сармураббигӣ андре шевченкои украинӣ аст. ҳеҷ ҳамин дастаи милан чанд соли охир аз сармураббӣ наосоид. лука модрич аз табобат баргашт ва пеш аз майдон баромадан акси оилаашро ки дар сипарак ё ба истилоҳи русӣ дар шитки нақш ёфта буд буса кард ва ба майдон баромад. ин дар ҳоле буд ки дастаҳои мадридӣ муқобили ҳам бозӣ мекарданд ва яке аз бозиҳои душвори реал дар аввали мавсим буд. дар сипарак аксҳои зану фарзандонаш буд ки модрич 5 маротиба якояк онҳоро буса кард ва ба майдон баромад. реал мадрид феълан дар садри ҷадвали ла лига қарор дорад. хонаи казимироро дӯстҳо ғорат карданд. ин дар ҳоле сар зад ки казимиро дар бозӣ муқобили дастаи атлетико мадрид майдондорӣ мекард. дӯстҳо аз набуди ӯ истифода карда ба хонааш даромаданд ва молу ашёи хонаашро ба яғмо бурданд. ҳамчунин гуфта мешавад ки дар вақти дуздӣ зану фарзанди ӯ дар хона қарор доштанд ва хушбахтона ҳеҷ кадоме аз онҳо осеб надиданд. дар мавриди чиро дуздидани дӯстҳо низ ягон иттилои аниқ нест. хулас пеш аз казимиро ба чунин ҳолат алваро марата, лукас васкас ва сармураббии онҳо Зайниддин Зидан низ дучор омада буд. ба ҳамин тамом то барномаи дигар хайр.